салому алейкум бародаро, нафароне ки ҳоло нав медароянд мебинам мо чанд қадар дар канал прямой эфир нагзаронидем. имрӯз пеш аз бозии муҳим бар зидди Динамо Киев хостам бо подписчикони канали Барстратеҷӣ ба прямой эфир бароем. Одамоне ки бисёр савол доранд дар комментария менависанд, бисёриҳо дар инстаграм менависанд ки прямой эфир шав бародаро, вақт нест барои прямой эфир. Барои ҳамин имрӯз бозии муҳим аст барои Барселона. Барои ҳамин камтарак вақт пайдо кардем ки дарди дили гуфти гапҳо мухлисони Барселонаро фаҳмем ки дар чӣ ҳол қарор дорад. Салому алейкум нафароне ки ҳозир даромадисанд, ба ҳаматон салом бародаро. Кадометон аввал савол доред, саволот такрор наша хуб мешавад да бародаро. чене миқдори медонистагим чене ки фаҳмиши худум баъд фикр акидаи худум ба шумо ҷавоб гардон метавонам. Салому алейкум ака, дар бораи регистратсия Адин XB фаҳмон бародар. Барои Адин XB дар любой видеои ма дар инстаграм истага будро дар инстаграм амис видео шамепартон чӣ хел регистратсия кардан дар кораи нафароне ки мехоҳанд ставкамона ё ки футболро мефаҳманд. ссилкаи любой видеои ма дар будрои ҳастай. Акаҷон чикора, акаҷон Барселона ба фикртон нависед. Барселона бародаро на ҳолати бад қарор дорад. Ман вообще ёд надорам ки Барселона кадом вақт ин қадар бозингарош травма доштанд. соле ки ба ёд дорем ки дар Ливерпул шида буд одам бисёр бозингарон травма доштанд, ки аз Ливерпул танҳо защитникҳо буданд, танҳо ҳимоятгарон буданд, не ки ҳозир аз Барселона ҳам ҳимоятгарон ҳама карочи ҳозир шуда травма дорад. бародаро, як хоҳиш мекунам ки бисёри саволотро набинем, ғазабӣ нашавем. Кадомеш дар пеши чашм афтад ҳамонро мехонам. ноби саволотро такрор дорам, агар дар чашм афтид савола ҷавоб метавам. салом сози тенҷи ака, даи гриппо мо вообще соз не, умедворим шумо хуб ҳастед бародаро. бародар, худо саломатит я. ака дар куҷои? Дар хона бародар. ҳо ҳамин хел ака, имша фикртон чиста барои сарғолиб мешавад? Барса маҷбура агар ғолибият ба даст наёрад, шансш минималӣ мешавад ки ӯ шанс дига худш вобастагӣ надорад. чӣ хеле ки Динамо дар канали шахсии худум Муҳаммад Гариб дар бораи баромадани Тоҷикистон то 23 сола кардум, гуфтум ки то кай ба меди дигарон мешавем ки Тоҷикистон ба яккашфинал барояд, ки ба плей-офф барояд, не ки ба бахти Тоҷикистон баландӣ кард то 23 сола, имрӯз буромадан ба плей-офф. ака, як канали дига ҳуй кунен ба номи командаи ПСЖ бо ПСЖ да балечик бисёр дора илтимос як канал ҳуй кунен, мо дастгирӣ мекунем. бародар, мухлисои ПСЖ ягон кас нест, уҷа мухлисои Месси. ман чанд бор шуморо гуфтам ки ман глор нестам, ман аз аввал мухлиси Барселонам, мухлиси Барселона мемонам. инагда дар канал дар бораи Месси легенда ҳаста, инагда мебурад, не ки ман канал панал намекушам бародар, ман чиста дар бораи Барселона гап мезанам, по кайфу айда барои Барселона гап зан. ака ҳозирашда по кайфу неста, барое ки даста дар ҳолати бад қарор дорад, не ки ҳамин хелам. ака, бозира прямой эфир сар наметӣ бародаро? Прямой эфир Лига Чемпиона, любой бозира прямой эфир дар YouTube сар дан намешавад. ира бисёриҳо савол метавон пешаи бозиҳо. YouTube маҳкам мекунад ҳам канала, ҳам видео намемонад ки шава. ака, имшаб Барса ғолиб мешавад ё не? иншоалло мо умедворем ки ғолиб мешавад. ака, ҳозир худа дар кадом шаҳри? ман бародар дар Москва. Барса дар кор нест. ака, хави ҳатман меояд? хави ҳатман меояд. ҳозирашда клуби Алсад ду хоҳиш дорад ки ҳозирашда медонем ки Жоан Лапорта қатъи вес состави Барселона ба Динамо Киев парвоз кардагиам барои дастгирии бозингарон. ҳозир роҳбарияти Алсад мехоҳад ки Лапорта бо директори варзишӣ бупаранд пеши Алсад баранд. оҷа яду хоҳиш доранд Алсад амора дар шартнома қайд намоянд ки ба хотир ҳамун сар метем хавира ки шумо бояд якумаш ки паридани Лапорта, ки намедонам дили Лапортаро ёфтаниям дар оҷа чия, ё ки арабо чӣ доштанд, принсип доштанд ки бояд любой одаме ки қадимо шартнома мебанда ё ки ягон каса гирифтания, бояд ҳамун одам худаш бихеза биёяд, мо бинем рӯбаруша атак беинсофӣ гуфти гапҳои кампи ки дар видеои гузашта гуфта будам дар канали Барстратеҷӣ ки мехоҳанд дута бозии рафиқона гузаронанд командаи Алсад бо Барселона. барои ҳамин то бозии то Селтара ки хави тренери Барселона шида наметавонам, баъде ки перерив мешавад, бозиҳои тимҳои мунтахабҳо мегзаранд, ҳамон вақт мумкин Барселонара
хави бигираву дар вақти ҳамин муддате ки як ҳафта якним ҳафта бозиҳои тимҳо мегзара да Барселона хача мутобиқ карда тона бародаро. барои ҳамин ҳама интизорем айнаи мухлисои Реал ба мухлисои Барса салом бародаро. Салом алейкум бародаро. Дембеле мебарояд. Дембеле имрӯз аз аввалои минут намебарояне ки аз дим тайм мумкин бароранша. Ну смотря бозӣ чӣ хел мерава бародаро. Агар ман ба ҷои Куман мебудам Барса чемпион мекардам, намефаҳмам тактикара. Аз як ҷиҳат Куман не то что дар ҳолате омад ки Барселона дар ҳолати буҳронӣ қарор дошт. Барои ҳамин қашам раҳмат гуфтам дар кори Куманда. Баъд дидимеш ки бисёри баъд футболандаи Куман ну хача легенда месупора. Хайо дар ҳақиқатан легендаи Барселона бисёриҳо намедонанд ки дар ҳақиқатан легендаи Барселона арзанда набуд ки Куман ихе хориҷ карда шавад. Не ки хай чизе ки ҳаст натиҷа ҳамира нишон медиҳад ки ҳозирашда Кумана уволид кардан дар клуб, ҳамин хела уволид кардан. Ака Барс бо иттиҳад Лигаи Европа мера. Барс бо иттиҳад Лигаи Европа лучи нарава, лучи вообще ягон ҷо нарава. Лучи полностью сосредоточиться кард дар Ла Лига, Кубоки Испания. Лигаи Европа оқа арзиши надорад ки Барселона дар оҷо бозӣ кунад. Шумо ягон бо ёд доред ки Барселона дар Лигаи Европа бозӣ кард? Ман лично ман дар ёд надорам ки Барселона дар Лигаи Европа ягон бозӣ карда бошад. Даже ҳамун звуки Лигаи Европаро ман шиндагӣ нест вақти бозиҳои Барселонаро тамошо мекунам. Муҳаммад ман 100% медонам Барселона мезанад. Ҳамин шаб тамошо кун ба ответ тепага. Иншоаллоҳ хости ту ёки хости Худо. Ака тренери беақл чия составҳои безеб мемона? Охи бародар, тренер ҳам хеле состава дора. Ба гуфта чи ҳамин хел состав дора. Чира мона дига? Дар составш ҳамин хел бозингарои ҳамира мона. Бигира Люк де Йонги дар вақти арара мона бародар. Ака барс боистали иша хондем бародар. Я поён кунем бародаро. Ака Мирзоёр да чӣ меша? Бародар май брат чика май. Салом алейкум бародар. Куҷода кам намошиден? Хай бовар кунем бародаро. Ҳозираш да ну хонаи нав гузаштагим тополи студияро туғрӣ карданда прямой эфир кам мегзара. Вақте ки студия соз кишид, ҳама соз кишид, иншоаллоҳ тез мегзаронем дар алоқаи бародаро. ҳамин Куман гаранга чия ҳамин деста як бор нападаиши монди наши дигам намоша охи. Куман ба о ҳолате деста направи нападаиш мон бародар ки аввал ҳамун интервю мегуфтанд ки вақти Барселона бой медод мегуфт ки ӯ вақт дест да прави защитник боз мекард, леви защитник мемондакша. Ҳамун вақт мегуфт ки барои Барселона вингерои тездаву чтобы як ба як бигзара. Дест як ба як гузашта метавонад. Не ки мо дар чанд бозии охир дидем ки дриблингош кор накард. Деста гузашта наметавонад, чанд бор тупа ай даст метиҳад. Барои ҳамин ба ҳамун хотир Куман ҳаваямон кирамона демирамона демире ки вообще тупа қабида наметавонад, бо тупа 100 бор ай даст шуй метавонад кирамона дига да прави нападаиш ҳеҷ канеста бозӣ кунад. Фати ав пара бозӣ намекунад. Бе ина Фати травма дошт. Ягон позашинг бо ав пара бозӣ намекунад. Танҳо дест мондагӣ буд ки ҳамун дестам ба он хотир монд ки камтар дриблинг дорад, камтар прострел мекунад ки прострелоша гуфти гапҳо надидем. Ака Барселона бо Реал Кубок Испания полуфинал бозӣ мекунад. Ира вақт нишон метавад. Ака Instagram канал Барса дори? Ҳаста Instagram канал Барса тиҷи биза мебарояд. Агюеро травма гирифтааст, кай ба бозӣ бармегардад? Бародаро, Агюеро 3 моҳа паридаги ҳоли маълум нест ки баъди 3 моҳа бармегардад ё барнамегардад. Ман ҳамин рӯз камтар видео тайёр кардам дар бораи Агюеро, дар бораи бисёр масъалаҳо видео тайёр кардам, успеҳ накардам запис кунам. Пагам по ҳафташам метавонам, барое ки Пага дар бораи бозии Динамо Киев Барселона чунам вақта видео карда таҳлили бозиро мепартом. Мумкин Пагаи дига шо Пага бегааш партом. ҳамин рӯз бо дест дар нападани бозӣ мекунад брат кӯяк ҷавобте. Мумкин бозӣ кунад вақте ки баъд Дембеле ки дар дим тайм дро варда наша мумкин прави защитник браво Мингеса броя. Ну вобаста ай бозия бародаро бозӣ чӣ хел мешава қати Динамо Киев. Агар дидам ки бозӣ нарафтеса мумкин деста дар прави защитник монон Дембелеро сразу будрора. Не ки барои ба гуфти ман Дембелеро дар дим тайм мумкин 70 минуташа медурора. Ака дар бораи шанс доштани Барса гап зан ку меброя. Бародар ҳамин шанс ҳамия ки Динамо Киев бояд ғалаба ки накана шанс дар Лигаи Европа. Акаҷон дар забону ҷоном ба пеш ман мегӯм Барса 2-1 мебарад ба пеш Барса. Ту бародар бигӯ Барса 3-0 мебарад 2-1 гуфти гапҳои худмо ки
лағжонданаки шоти лағжонданаки любое время Динамо Киев метавона як контратака нахил то медоне ки защитникои Барса чӣ хеле бо Пике бозӣ намекунад озираш бо Лангли даромада ки сари ман вообще дар мекунам. Акажон вақти видео мебурам резко хирсан мешам лайкаймонам ба худо гап нест гуфти ҳамун гапои худ деста равон кардан дар кори тарафҳои ватанаш Амрико ба мисли зарбош ман гапи ниҷо намезанам ҳамун чизеро мебинам ҳамун гапа мезанам бародар. Акай Муҳаммад имшаб бозии Барселонаро эфир кун мо дар свет нест. Бародар гуфтам ку намешава эфир карда маҳкам мекунам. Дар бораи Реал чӣ гуфтани ҳолатиш барои чемпионатот. Реал дар яхе бозиҳо устувор бозӣ мекарда ки дар яхе бозиҳо камтар стака и дар бораи Реал намехоҳам гап занам дар канали Барса тиҷиёне ки чӣ хеле ки бисёриҳо агар канали Реал тиҷиро тамошо кунем ман дар каналам ягон бор ягон вақт Реал Мадрида пас намезанам не ки агар канали Реал тиҷи дуроен дар оҷа ҳама вақт Барселонаро пас мезанам Барселонаро ба монанди Леванте мегӯям ну хай намедонам ҳамон аввал ҳам хеле будан ё хай зур-зурай дар бораи Реал чӣ хел бугум Реал бародаро стабилни нестай честно говоря да дар яхе бозиҳо зур бозӣ мекунад меги аида бозигар аида состави зур надора аида бозии зур надора дар яхе бозиҳои дига мебинем ки ба командаи сис чӣ хел бозӣ мекунад ина ба монанди бозии Шериф ҳамин сезон дар Лигаи Чемпионҳо дар яхе бозиҳо зурай 6-0 мезанад дар яхе бозиҳо бой метавад ки ҳеҷ ка боварӣ надошт. Ира нестабилности команда мегӯянд бародаро. Ака Дембеле бозӣ мекунад бародаро ма 10 бор мекунам ҳо бозӣ мекунад ки один тайм ака агар Барса бояд дар Лигаи Аврупо боз мекунад ин савола ҷавоб додам бародар бале ака прогноз победа Барс Манчестер и Вильяреал Бавария Челси ставка кунем купон мешава бародар. Муҳаммад братан Барселона бояд Холланда бихаранд барое ки нападаиши надорад дани момент бародар конечно Барселонада не ки оз мо зихто мекунем бародаро хабар биромад ки ҳамун 20 миллионаке ки айкиҷои Лапорта дузида буд ё ки айсандиқ бибиш гирифта буд ки ҳамун 20 миллионаке озӣ барои уволид кардани ки 12 миллион шад дар Куман метиҳанд 8 миллионаки дига мемонад 8 миллионака намедонам чӣ кор мекунанд. Шумо медонед ки вақте ки тренера хориҷ мекунанд компенсатсия пулша метиҳанд барое ки нивои ма хориҷ кардан барои ҳамин ними пули ки дар чӣ дар трансфер модамна барои ҳамлагар 20 миллионак ҳамун 20 миллионак 12 такиш дар кисаи Роналд Куман меравад хай арзандаe на самом деле ин қадар нерву чӣ бро ахча муолиҷа кунам гуфти гапо ака чида Барса дига командаора мебраву Реал да дига командоо бой метане ки Барсара мебра ҳози пастен время барое ки Барселона ҳози бозингарош намефаҳманд ки Эл Класико худаш чӣ маъне дорад барои Эл Класикора кунак задан гирифтан ғалаба кардан бози Реал Мадрид состав пешина чизи Реала медона фокуси Эл Класикора медона ки чи ай победаш чи ай вақте ки дар Эл Класико победа мекунӣ гӯё ки вес сезона бридагӣ ҳамин хастай ина лично ма агар Барселона боебта Реал Мадрид ё ки Атлетико Мадрида бубра хела хирсан мешам барое ки командои сахта буред дар пеши дигар касо гардан боло мегардӣ не ки вақте ки бой метиҳад хай хела ҳаёта меяд Барса характер надорозе гапша гуфти Барса характер не то что характер бозингарои надора ки номусакӣ боша бародаро ҳамон аввал Барселона буд ҳамин вақте ки Пюол рафт ҳамон вақт уже номус шагун кардаги Барселона номус надора як касе боша ки ба номус биёра камтар Араухо монандӣ дора не ки Араухо бечора травма дора бозии Роналдора чӣ мегӯ бародар Манчестер ё Аталанта ки мезанад если честно бародаро ма ставкамон купон ма победа Аталантаро гирифтам бе ягон шубҳа барое ки Аталанта у дафъам дар якум тайм соз бозӣ кард 2-0 бирде сауд хай камтар чишид бойду цевду ирҷа бахчон баландӣ кард Юнайтед не ки бозӣ дар Италия мегзара тош ма победа Аталантаро гирифтам барое ки атакуиши командао заштаи ки қувват намекунад атакае ки дада ман намедонам ака фикри ман меяд акай Муҳаммад просто бозингарои Барса худчона гум кардаган оли соз мешаваш соз меша ба вақте ки як тренер биёяд ки ҳама инҳоро сарҷамъ кунад як тренере ки вес дошта боша ба монанди Хави Куманам вес дошту не ки Куман камтар
چخه بگم آخه اخس بده بازیگرا را چپ میگیرید یخی آدم میو یخی بازیگر میمون یخی بازیگر نمیمون برای همین خیلی جان در کار نیست کدومی که در فرم بهترین قرار داره همون بازیگر را در آوردن در کار ریال تیجی با پیش вот ریال تیجی با پیش اینا ریال در اومده دیگه ما را چی گفتیست трансфери зимистона кай сар мешавад барса кира харидан трансфери зимистона мисли ҳар вақта моҳои январ сар мешавад барои трансфери зимистона барселона ҳоли маблағ надора бародар то ягон каса нафурӯшад нав ба қарибӣ пайдо шуд хабар ки люк де йонг моҳи январ барселонаро бояд тарк кунад барое ки ягон кас то есть хаби расшитва намекунад у брейтвейтам номаълум агар травма шуда кантақча нишон диҳа мумкин ӯро фурӯша пуле ки ба кор мекунанд ягон ҳамлагари нормали мехаранд гуфтаистанд ки стерлинга мехаранд ки амри маҳоле ки стерлинг дар зимистон барселона биёяд ё ки дани олмо ай лепсинг во централи нападающий нестанд но всё-таки атакующий луис энрике дар испания тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳоне бародар ака хабар бомад ки лапорта ба хавера боварӣ надошта ин хабаро дурӯғай бародар не то что боварӣ надошта просто хави хча дар аврупо нишон додагӣ неста чихеле ки дар қатар бозии қатар будаги клубот дигар бозии дар аврупо нишон додагӣ дигар барои ҳамин ака вақте барса бой мета ҳамаи мухлисои реал ҳарчи мегӯянд не ки ман барсаро беҳтарин медонам рӯафтода мешавам барса гап нест рӯафта шудан дар кор нест любой зур бой мета брат намеша гарсия рақати мингес монанд не гарсия қати мингес намеша гарсия қати араухо мешава мингеса нестабилния мингесара любой врема мегреза мингеса наметавонад бозиша пеш бара ну чихе бугум централи зашини бозӣ накарда бозигаре ки централи зашини бозӣ накарда чихе мегири дар централи зашини мемонӣ ба қаддошон пастай як командаи дар бағалтан ки се-чорта қадбаланд дар угловой биёяд ки дигар чӣ мекунад тупа берун мебурора ҳичка рики пушчиба бозӣ надорад травма дорад рики пуш бозӣ кард куда бозӣ пешина замина дуромад брат намеша савола ҷавоб додум бародаро салом шав бахайр ака хабари нав биромада месси бармегарда барсада месси интервюи калон дод дар солонаи спорт бародаро дар бораи бисёр чиз гап зад дар бораи ба барселонам гап зад ки ман дар канал уже бировардам гуфт мехоҳам ки ба барселона барбигардам ҳамчун як коргаре гуфт ки хеле варку хеле вазифа ҳозираш дар барселона нестае неки ояндада мумкин барои месси пайдош кунанд атак ки медонам мумкин биёяд карьераша то 2023 чихеле гидесен дар псж бозиш нарафтеста неке ки медонам баъди як сол пас 2023 меша июн дигар всё метавонад бар бигарда барселона карьераша ба анҷом расонад баъд хеле дар барселона кор кардан бигирам ака роста мегӯянд хави намеояд не дурӯға бародаро брат трансфери зимистона я ҷавоб додам бародар я поён кунам фати чӣ шуд фати травма дора бародаро ҳоли ҳам фати травма дора мумкин дар ин бозӣ кунам ё ки бозӣ накунам блин аюдум биромад бародаро ака пике боварӣ дорум аюда зашини ки ба қувват неста просто я центр зашини боварӣ неста қатли пике бародаро дидестен ки вақтиҳои хи бисёри бад сар додиста да дар ҳолати пештараш қарор надорад ҳар як чира сини солша мебарад барои ҳамин пике ай замина бубурои бозӣ кунам меша атак бугу основной нея қувват надорад ака барселона мазааш не аз барш буроед мӯи сар сафед мешавад мӯи сар и так сафед шудагай не то что ай барселона ай зиндагӣ ака мегӯянд иско барса меояд роста дурӯғай бародар иско ба хиёл ё ки милан мерава ё ки борусия дормунд а то что дони вандебека мехоҳам ба иҷора бигирам барселона биёя и роста бача 100 бор шид нависесам шанс дора биромадан ничия кунад динамо қатӣ шанс дора агар баварияра қатӣ бенфика бубура бародар не ки бавария қатӣ бенфика бирда метавона инаиша шанс анаиша бугу мара чакед ба стонзиш хонагӣ сузай ҳазор омад бародар брат ака пике бародаро бовар ки бишората хонда намешава барои ҳамин поён мекунӣ мефаҳмам
ака ман фикр мекунам ҳамин Дембеле ай ҳамаш зурай ҳоли Дембеле зурай ман ҳамон вақт Дембелеро зур медонистам даже чанд ҳафта пеш Серж Гнабри ҳамлагари Бавария гуфта буд ки Дембеле ай Мбаппе да зурай нагл да интервюшам гуфт ки Дембеле ай Мбаппе да зурай Дембеле ҳам просто травма мишач мекунад а так Дембеле зурай ҳам ба пои рост боз мекунад ҳам ба пои чапш на самом деле шишагӣ айда бозингар охи наметавонад устувор нестад яка меган Месси мехоҳад обратно Барса дар ин савол ҷавоб дод бародар обратно тамошо кун мефаҳмӣ аввал бачаё чӣ Агюэро чӣ шуд Агюэро 3 моҳ бозӣ намекунад маълум нест ки баъди 3 моҳ бармегарда ё ки не акай Муҳаммад амин бозингари Барса шишагин чиям мо дар бораи сангу хок бозӣ мекунем ҳеч намешавем бародаро чизи профессионале я бор ченем во будо ченем во машкин ченем во шата бихир мефаҳмем ӯ ҳар рӯз тренировка мекунад ҳар рӯз лад мехӯранд хай ҳеч гуфтагӣ неста гап дар меяд ки вақте ки хави омадания пешакиам пешай Роналд Кумана вақте гуфтан хави Мияков хави условия мон ки вақте ки ман миём вес персонални табибониам ки дар Барселона кор мекунам бояд ҳамааму али шаванд яке ҳеч кана мондеста намедонам сабабш дар чия ҳозираштам условияша меяд ки вақте ки хави меяд персонални табибоне ки полностью бозингарона нигоҳ мекунанд ҳамора бояд алиш карда шавад хай мебинем чӣ гап мешавад ҳамин Жорди Алба травма нагирад ки дигар киу лавой мекунад безор шуда туб партофтана вақтаи охир не вақте ки ҳамин Куман чанд бозии охирда вақте ки ҳамин Люк Деёнга харидагиан пасои ҳавоӣ зиёд шудагия бародаро барои бе Люк Деёнгам ҳозирашда пасои ҳавоӣ зиёд шудагия тактика Барселона ҳозирашда ҳамхелисдагия намедонам барои чира мехоҳанд ауҷа намедонам Педри бозӣ мекунад не бародар Педри травма дороли ҳамин Реалам Аякс чӣ хел карда буд вақташам Реалам ҳамин хел шуда буд любой даста пастию баландӣ дора бародаро барои ҳамин аҳамият натиҳем соз мешавад главне ки ранги Милан нашавад баъди 5-6 сол нахизад лекин ман боварӣ дорам ки Барселона ӯ дастое нест ки 3-4 сол дар буҳрон мағалта ин дастаи бузургай набояд хеле шавад якай ба ҷои Куман Усмон Тошева монанд зури бад мешавад Усмон Тошева дафк бародар Барселона Лига Европа банда мебирояд ака мухлиси кадом команде мухлиси Барселона ака Педри неста бози Барса систай ну Педри неста не то что Педри неста нападаиш неста Барселона ки гол бизана ҳолатҳои голзанӣ бисёр не ки ҳеч гол зада наметавонад ба мо як нападаише ки гол зада бутонад рошабгу ту мухлисе ки бародар чо кардита ман мухлиси Барселонаём первая любовь это Барселона брачба Аякс дорум бурид барое ки Аякс зурай ранки соли 2018 чӣ хел буд ҳозирам Аякс ҳамин хеле 2019 буд бахиём 2018 буд 2019 бахиём акай Муҳаммад панод ба худо ман рафтам камта хорем ба бозира панод ба худо хубои нақс ака 4 сол шид Барса пастай 4 сол нашда бародаре хел бадам набуди хели Барс ҳамин Марк Андре Тер Штеген беқадрш кардан ҳамин Зашиннико ҳар бозида гол сар мета бечора худаш заиба чидагия если честно да вақте ки дар бозиҳо гол сар мета камераи қафо нишон мета руша мебинем қа зиқи мешавад ки мегуфта боши ай Тер Штеген дига одами зиқ дар ҷаҳон нестай хай на самом деле Зашинникои шикофай охи варатаб чи нестай гуногор нестай вақте ки Зашиннико бозии Райо Великаноро ба ёд биёред чӣ хеле шид Барселона гол зад ҷошта Райо Великано мегум ки Алавес Барселона гол зад ҷошта Зашиннико даже Депаям да онҷа шикоят кард ки чӣ хеле баъди 2 минут уже гол задан ин хеле бадам намешавад ку оли бо худо бигӯем ки Барселона якум гол сар натия агар ай Динамо Киев да якум гол сар бута худо са чӣ хеле ки мо ёд дорем ҳамин сезон Барселона агар якум гола сар бута дига кунак мезана ё ки нича мекунам бозиро ё ки бой метия дига гол роҳ надора бачаҳо футбол дар кадом канал дидосем футбол дар Матч ТВ футбол 1 футбол 2 футбол 3 брат чӣ гуфтани дар бораи бозии имшаба фаворит ки боша фаворит дар вақт Барселона не ки гап да яки бозӣ чӣ хел мегзара бародар ба гап да состав як соат пеш ай бозӣ мебироя
дар телеграм канал ҳаста, бисёри одамо агар надонем дар телеграм дроен ҳастай, бисёри хабарот дар ҳамҷо мерояд. ман фикр мекунам ки ҳоло дар Барса Алба, Депай, Педри, Гайо ва Фати ай ҳамаш зура. Дар Барса ҳозираш да ба гуфти ман, ну Депай хаста шуда бародар, если честно, дар ҳамаи бозӣ иштирок кардан, дар мунтахаби Нидерландия иштирок кардан, беоддих бозӣ кардан. На самом деле маълум аст ки Депай уже уставши метавонад, бояд як бозӣ, ҳадди ақал як бозӣ бояд ҳамон бозигар дам бигирад. Не ки ҷошта одами арзанда, замини арзанда нест, барои ми ҳеҷ ка ура истироҳат наметиҳад. ана иштироки надод бозиш хушу намерава. Нимкола боз мекунад, вақте ки одам уставши боша, бефараки боша, бозиш намерава бародар. Барои ми Депай бисёриё мегӯянд ки Депай бозӣ карда наметавонад, lekin на самом деле Депай ҳолатҳои голзанӣ чӣ мекунад? Кардеста, ина пеналти зарбут кард, не ки пеналти натонист, не ки ба ҳар ҳол. дар боли Челси ягон чӣ бугӯ акай Муҳаммад, Челси дани мамин зур афтиса Томас Тухел тренери беҳтарин. Вообще ки номаш ки Лапорта мехост ки ё ки Клопа ё ки кира файрод кунад. Томас Тухела, не ки ин номумкина бародаро. Ака Умтити дар заминара гарм карда шитай, шери нарма қайтаман балишкин барсан. Гап нест бародар, хай тренери зуро ё Тенхаг. Агар бигирем ба гуфти ман Тенхаг зуро, не ки бисёриё томо бозӣ Алсада тамошо накарди, намедонӣ чӣ хеле, не ки Алсад дар Европа бозӣ намекунад. Тенхаг хча дар Аврупо нишон дага, дар Лига Чемпион нишон дага, дар Нидерландия фақат чемпион мешавад ба ғайр аз соли гузашта. Тенхаг, конечно, Тенхаг зуре бародаро, Тенхаг бародаро, акара дастгирӣ кунен, ҳама лайк мона, ҳами эфирда якда лайк монен. Рост мега бародаро. Ами Клоп зуро ё ки Гвардиола, схемаи тренеро ҳар хеле бародаро, яке прессинга дӯст медора, яке идораи туба, барои ҳамин гуфта намешавад кадомаш зура. Ҳар кас ба стили худаш зура. Ака ман мухлиси Реалом, не ки тра тамошо мекунам, ака ба пеш гап нест бародар. Деёнг боз мекунам, мешавад дар состави асосӣ, конечно боз мекунам. бозии Депай ба бозии Суарес монандаи 70%. Не, Суарес хеле дриблинг надошт. Депай вообще дига уровне. Не то что уровень чи, просто стили бозингаро дига хеле. Дриблинг дорад Депай. Шом ба хайр Умтити боз мебура, ака салом алейкум. Не мебура. Ака Муҳаммад, агар Алба Барса меомад зури бад мешид. Хай зури бад мешид, центральный защитник левоноги нормальный, конечно зур мешид. Алба ячи зуриш ки да ползащита бозӣ карда метавонад любое время. Да леви защитника бозӣ карда метавонад, центральный бозӣ карда метавонад. Барсара тағйиротҳои ҷиддӣ интизора ҳамихина, конечно тағйиротҳо уже 4 сол интизора, андаки тағйиротҳо гуфти гапо ба вуқӯъ пайваста. Суарес ҳайф кардан, ака Суареза ҳайф кардан, конечно. Ака ми омадани хайвера чихе баҳо мети фаҳмо худуд мухлисода илтимос бо сустар мефаҳмем. ман чанд бор гуфтам омадани хайвера ҳеҷ ка баҳо дода наметавонам бародаро. то што ба Алсад нишон додага, чемпион шудага, қаҳрамон шудага, 7 ҷоизаро ба даст овардага, не ки сатҳи накни як қитъаи дигаe ки дар оҷа сатҳи футбол пастай. Бисёриё медонам. хайвера дар Европа надидем ки дар ягон команда ки баҳо будем хайвера чӣ тренировать мекунам. ҳоли на омода баҳо дода намешавад бародар. ҳамчун бозингари беҳтарин буд, ҳамчун тренер маълум нест чӣ хеле. ҳамаро вақт нишон медиҳад бародар. Ака як бозӣ дидӣ, ака гол зад, телефон бигӯ, гуфтам ака мада. Гапта нафаҳмидам бародар. ҳамин Бускетса пастоша ягон кас истифода бурда наметавонад. Бускетс вақтҳои охир ганда уровни пасти бозиша нишон даиста, тупа бисёр айдаст доиста, дар он бозӣ Алавесам баъди бозии Райо Великано ки баъди хатогии аввал гол шид, баъди бозӣ дар Алавес бовар ки чанд бор тупа айдаст. Ман ягон бор надидам ки Бускетс ин қадар тупа айдаст. Дар бозӣ бо Алавес ганда тупа бисёр тупа хатогӣ бисёр кард, туп дасти рақиб афтид. Вақтшам омадааст, мумкин ҳамин сол бозӣ кунад, Бускетс соли дига ҷавоб биштам. Нападение рӯза ки мешавам брат дар состав, фақат нагӯ ки бо Дест нападение. По-любому Дест нападение бародар, ки намонанд дига. Дембелера дар аввали минут ҳеҷ кам монданӣ нестай, Агуеро нестай,
ду нападаиши ҳам бозӣ намекунанд ки што бигӯм 15-4 таймона бароми стопудоб 10 таймона бародаро интизор шаванд ки чанд фурсати голзанӣ ай даст мерава. Я поён кунам бародаро. Барса Кантера бихара. Кантера мози чияй Кантеам дар Челси ҳоли травма дорад. Реал Мадрид дар январ Мбапперо мегирад. Дар январ гирифта наметавона бародаро. Дар январ метавона Мбаппеқа шартнома банда тобистон бепул биёя. Агеро бозӣ намена. Агеро 3 моҳоли 3 моҳи дига дам мегира бародар. Тамом Агеро аётон бурон чихеле ки бозингар омад ду бозӣ кард рафт ҳамихе. Ҳамин як голи ки дар Реал зад. Амин Аллоҳу акбар. И дига гола дига намебинем. Юсуф Демир ам соза. Юсуф Демир бародаро все уже до чёрной спиской тренеров галдага дига уро намедоранд. Намедонам ки сабужа чи. Алло Гайров тренер Лестер чи. Брендан Роджерс английский вай дар философия Барселона туғри намегирад. Дар философия Барселона чихеле ки кандидатон да ҳастай ку номзаду дар Эрик Тен Хаг. Ини хеле тренерое ки идораи тупа дӯст медоранд. Роджерс тактикаш прессинг контратака не ки и фоида меёрад. Дар Реал нападаиши ба защита монанд барс боша защитника ба нападаи мемонад ка ҳамин состав ҳамин чиза талаб мекунад бародар. Набоша варатара бигира нападаи монанд ҳамин чиза мира талаб мекунад. Ака ту UFC тамошо мекунӣ инакда UFC гузаштаро тамошо кардам бародари мусулмона. Гави бозӣ карда наметавонад дар ҷои дест. Гави бозӣ карда наметавонам. Не, гави ҷош центральни ползащитникай. Бозӣ карда наметавонам бародар. Ака ҳамин травмаи Дембеле хати травмаи Эден Азар муқоиса кунем. Ё чӣ муқоиса мекунем? Иро муқоиса карда намешавад. Аввал Дембелеву Азара баъд травма. Иро муқоиса карда намешавад. Ё бозингарои шагиан. Финали бисёр футбол 8 финал Зидан намеша барса. Зидан ҳам намеша бародаро. Ака гави чихеле гави созай бозии охиронгиёш бовар ки хати Нико Гонзалес бовар ки сердце да боварӣ дорем ки ояндаи наздикда уже ползашин уже тайёр ҳастай. Педри, Де Йонг, Гави, Нико Гонсалес ҷои Бускетса по-любому мегиранд. Барои ҳамин ползашинка намехоҳем. ҳамин фақат нападаи намехоҳем, ҳамин защитника мехоҳем. Дига ҳамин ягон чи мара ғам наметавад гуфт гапо. Чи ба дар сборни Гави ҷош дига да Барса дига. Бародаро вақте ки ман тараф ҳамин гапа чира дар назар дорӣ вақте ки составро пеш ай боз мебуранд ҷа нишон дагия ки прави нападаиши типа мондагиан Гавира не ки чихеле Гави да централни боз мекунад да прави нападаиши Торрес мегирава ё ки Оярсабал мера уҷа боз мекунад. Схемаи Луис Энрике Ардалаша бародар уҷа ҳеҷ кас фаҳмода намеша ки дар кадом ҷо мавқеъ боз мекунад. Не ки точно медонам ки Гави да прави нападаиши леви нападаиши бозӣ намекунад. Атакуши ползашини мумкин бозӣ кунад не ки найдам ё вингеро боз мекунад прави леви нападаиши ё вингера бозингарони тездавӣ як ба як гузаштатона. Акай Муҳаммад чанд солаи чанд фарзанд дорӣ? 2 фарзанд 27 сола бародаро. Ансу Фати бозӣ мекунад. Ансу Фати бояд бозӣ кунад бародаро. Бояд аввало мини бозӣ кунад. Ғайру фами Гризман чи? Гризман аренда дар Атлетико Мадрид бародар. Тренер Бавария намешавад бигиранд. Тренери Бавария мешавад не ки вақте ки тренери Баварияро мехостанд уже ӯ тренери Бавария шуда буд Юлиан Нагельсман. Акай Муҳаммад Месси Гавиро таъриф кард ба гуфти шумо чӣ хеле ояндаи Гави? Агар ҳамихи бозиша давом бигира ҳамихи пишти пул надава ба монанди Ильяш Мориба ништияка ой бо баён дорем агар бишёриётон агар ба хелон баён надорем ятай дига ползашин ки зур доштем ки бисёр муҳокимаш мекарданд ҷавоно Хави Симонс мудрози ҷинҷала буд ку баъд чизаш агенташ Мино Райола гирифт ПСЖ бурда шуд дар ПСЖ ақаллан бозӣ намекунад уже ползашинникои мо бозӣ мекунад ӯ бозӣ намекунад. Ана ӯ хоҳиш дорад ки ба Барселона барбигардад. Не ки намедонам Барселона мехоҳ ӯро баргардонад ё ки намехоҳад баргардонад. Чи ба Каутиноро дар сборни фарёд кардан Винисиус ҳастанд? Не. Бародаро Каутино ҷош атакуиши ползашинникай. Винисиус леви нападаиш боз мекунад. Дар леви нападаиш дар сборни Бразилия ки боз мекунад? Ёфти
Неймар барои ҳамин намедонам чӣ файро накам. Бовар ки мо тренери кира намефаҳмам. Титора фаҳмида намеша барои чӣ файро накардан. Ҳамин мухлисои Реал дар ҳайрон дар канали Барса медонад ҳар чизи безе менависанд. Ман надидам ку ҳар чизи безе биша. ҳамин барои дастгирии ака медонем. ПСЖ рафт. Акаи Муҳаммад Кантар дар бораи сборни Тоҷикистон дар Қатар 2020 шанси бозикунӣ дора маълумот медоҳед? Вообще шанс надора. 0. Чӣ хеле ба фикри ака ҷавоб дед. Сборни Тоҷикистон 23. Ма дар канали шахсии худи Муҳаммад Гариев чӣ фикри ақида доштам дар бораи сборни ман гуфтам. Ё бадбахтона бугум, хушбахтона бугум ки уҷа биромадан ки дар уҷа бовар кози запрещённое слово чӣ хеле ки Бавария дига командора мекунад порно ку ҳамин Тоҷикистон ҳам ага порно мекунад дар уҷа. Барое ки бозӣ нестай, бозӣ ки набоша ҳам хел мекунад. Хайра вақт нишон медиҳад. Агар номус кунам бозӣ кунам мешавам. Номус накунам ман ягон сборни Тоҷикистон бовар надорам то ягон тренери нормали наояд. Бародар барои чӣ Балде бозӣ намекунад? Барои ки ҷои Алба бозӣ мекунад. Ҷои Алба Балде ай. Акаи Муҳаммад Месси чанд сола шаҳрнома дорад дар Париж то 2023 шаҳрванда карданд тоҷико. Барои дастгирии ака бародари мусалмош дастгирӣ мекунад. Хоб мо мухлиси Реал ва Барса бошем. Гап нест. Брат фаворити Лига Чемпионов ки фаворити Лига Чемпионов бовар ки Лига Чемпионов ҳар сол фаворит мекунад ки як команда мебарад ки фаворит набуд. Барои ҳамин Лига Чемпионов фаворит ягон кас нестай. Любой кас дар уҷа нангу номус мекунад бозӣ мекунад. Ки медонад дар бозӣ чӣ гап мешавад. Яке мебинӣ ки Аякс чемпион мешавад. Барои ки Аякс ҳозираша зуд бозӣ дорад. Ака фикр мекунем ки Тоҷикистон ҷоми ҷаҳонда мебирояд? Не бародар, намебирояд. Шанс надорад. Зенит Тоҷикистон чемпионати Осиёда қувват намекунад. Бубирояд дар чемпионати ҷаҳон чӣ хел мебирояд? Ака мегӯянд Холланд травмаи чанд моҳа бароштага бовар ки хабар надорам камтар. Медонам ки травма дорад, lekin намедонам чанд моҳа. Ака Барса боитя Юсуф Демир. Хай короче бародаро ҳамин хел. Ай бозии шабина мумкин вақте ки бозиаш тамоша кунам кам дар Telegram канал уҷа прямой эфир аст дар Telegram канал худмон нишона метавонем ки гап мезанам. Касе гап мезанем бароим бидроен дар Telegram канал патисатсия кунед дар уҷа прямой эфир мешавад дар вақти бозӣ. Чахчақ мекунем гап мезанем дар бораи бозӣ. Боқӣ дар амони худо нигаҳ кунем бародаро бошем.